ассалому алайкум бародари азиз, ина дӯсти азизам, нигаҳ кун. Сурата да WhatsApp рӯӣ кардӣ. Ман аввал да сурата мисоли да тори сурат якта мезанам, дар бари боло се точкаро мезанам, сахранид. Сурат дар ма сахранид шид. Ина комеш ки буфура мақсад. Инира буфурата, инира скачат мекунем. Хай хулоса ҳозираш да скачат мекунем. Комиш интереснай. Ini video ya surat. Ini isham surat. Xulosa, sarlavha boyad suratҳоро чӣ хел бисозем. Программаи фоторедактор. Ира ай Play Market метони скачат кини осонай. Ёки да имо рӯӣ мекунам та. Ина мира зер мекуни. Баъдан да иҷа кнопкаи фото нависонагай дабояд мекуни. Ва баъдан да инамиҷа сурата. Инами сурата агар инамира бумонем сурата интихоб мекунӣ. Дар поён нигаҳ ки як хомат клавиатураи хели ваёай. Ҳамеёро кликат қатъи си мекунӣ. Инами самиёри сурати қайчиай. Контур нависонагиай. Сурати қайчи. Сурати қайчиро зер мекунӣ. Дар бари поён тарафи дасти рост нигаҳ ки АИ нависонагиай англиси қатъи. Ҳамеро якта пахш мекунӣ. Сурат хеле ки диди пушт картинка дур шид, фақат сурати холӣ монд. Дар бари боло тарафи дасти роста стрелкаро меҷиқӣ, гаштарака ҳамуро бо меҷиқӣ. Меша сахранид. Кнопкаро як таъқиб меоем, изминит меҷиқем ва баъдан боз ягон сурати дигата мақсад скачат мекунем, тайёр мекунем. То же самая меоем тори қайчи контур нависондагиай. Поён дасти рост АИ пахш мекунем. Ина мисол иҷаш почот омад, хай ихаш номад масад. Ана хулоса ай иҷа фақат фони ақиба дур мекунӣ. Баъдан ай иҷа мебурӯем ҳастай пискарт. Пискартам дар Play Market ҳастай, ина ки дар иҷа ма хай ту метавонӣ ай Play Market скачат кунӣ. Иҷа ай Play Market скачат кунӣ агар коре ки дар ини программа кардем, да ҳами карда мешава. Да инами программаи пискарт. Хулоса, айма ки ай Play Market нест ай дига ҷой, у корора намекунад. Хулоса пискарт медурӯем, поёна нигаҳ ки пилуса пахш мекунем. Баъдан поён мебиёем. Дар поён светии фони гуфтагиай, ина сафеду сабзу. Баъд иниси миёй, ина питекка, ина хели чоркунҷаи пури рангай. Ҳамеро интихоб мекунӣ, ай инамиҷа любойша интихоб мекунӣ. Ина михе. Ма ина сафедша мисол интихоб мекунам. Сафедша. Баъдан ина як поёна нигаҳ ки сурати коронаю дуюмгиш дута симакай. Ҳамуро пахш мекунӣ. Дар бари боло тарафи дасти чап бо ҳами симака пахш мекунӣ. Ана ки поён тарафи дасти рост 16:9 размери ютубай. Интихоб мекунӣ, экран майда шид. Дар бари боло тарафи дасти рост галочкай пахш мекунӣ. Тамом. Баъдан мебиёем добавить фот кардагай, доб фото. Добавить фоторо пахш мекунем. Дар инамиҷа ҳозир бема сурата як сурати тира ба фикрам ки накардам. Ҳозир ман як сурати тира чӣ кунам? Қайчи карда бигирам. Мана сахранид шед. Ана ки хулоса добавить фоторо меҷиқем. Сурати интихоб мекунем. Баъдан добавита меҷиқем. Сурата инамита мемонӣ. Ини парада паворот кардагиай. Нито боша исм мекуниш. Инами хел. Ина чӣ хеле ки туда маъқулай. Бо маъқул шава ини тариш мекунӣ мақсад. Хулоса ина сурата овардем. Ина радной. Ина мехем мебиёрем чени дар коримон. Баъдан ина хулоса инамита овардем. Баъдан метонем бо добавить фото кунем.
ай добавить фото метавонӣ ина михел ай интернет скачат кун Яндекс браузер медрӯи суратҳоро мегирӣ. Масалан ина михел медрӯем инами изюмчкара мегирем инамира инами духтарака ина дар қаватуд инами та мемониш инамита и маъқул нашава бояд дигаша мегирем мақсад иҷа пуррай ина духтарака мегирем ина дар пеша дия духтараки зебоак мондем. Хулоса ин суратот качество надорад суратҳои худ ягон ҷои рӯшан да сурат бигӣ дар берун ягон стол даштагӣ ягон чӣ да бигӣ ки ярка боша баъдан хеле корода мишад намекунад. Хулоса анамита мезанем баъдан текст намисонага текста меҷиқем дар инҷа метонем бибинем ина мисол срочно хай ту чие ки менависӣ мемонӣ ини поронда свет гуфтага света мегирӣ айн амиҷа рангора интихоб мекунӣ ком ранге ки туда маъқулай ина баъдан диюнгиш сурати те дора ира пахш мекунӣ аиҷа бо рангора ини хе интихоб мекунӣ ярки мешава ина мехе ярки мешава бо ини та мебинӣ ин та мекунӣ шукоф тесай ин таш мекунӣ шукоф тестай меги короче ин таш мекунӣ инира пахш мекунӣ мегирем ини зардак да мемонем ина хулоса любой кор мекунӣ да инам та мемонӣ маъқул нашавад ай гашта менависӣ мақсад ина зан менависӣ зан менависӣ инами таш мекунӣ мана ина ҷура осонакай бо метавонӣ рангоша иваз кунӣ фарқе надорад да дасти хитай ина баъд клавиатурара ина сурати аъара меҷиқӣ ини тари клавиатурара иваз мекунӣ мақсад ина чӣ хеле ки туда маъқулай тамом инамита иваз кардан мегирӣ чие ки буфората инҷа менависонем навори пурра ина радной ини таш мекунӣ меҷиқӣ инҷа рангора интихоб мекунӣ инҷа тера меҷиқӣ айҷа рангора инхе пуштиш рӯшан меша бо инҷа меои ҳарфи ини тера меҷиқӣ света меҷиқӣ метавонӣ инҷа пуштиша рӯшан кунӣ намехе масад чӣ хеле туда маъқулай комеш ки туда маъқул меша. Хулоса инамехе кардӣ болода кнопкаи тарафи дасти рост галочка пахш мекунӣ бо ҳамуро як бор дига пахш мекунӣ поёнда сахранит мега сахранит мекунӣ болода гатовара меҷиқӣ Аллоҳу акбар яъне картинкаи мо тайёр шуд баъдан ватсапот медрӯем дар инамиҷа инамира рӯй мекунем ина сурат короче ин видеора ма дар ягон канал мепартом чунки дар ватсап то 2 минуту 50 секунд мерава дар ягон чи мепартом буфорота скачатка буфорота тамошо кун.